Ассалому алейкум дӯстон азиз, худованд ҳифзтон кунад. Қарор дорем дар метрои Царицино ки ай чандум хидмат мебурем? Панҷум вихид. Метро Царицино. Дӯстон азиз, инҷа ҷое ки Кинобай 0101 ки мо ҳама вақт чиқор мекунем, сиёмка мекунем, реклама мекунем, баъзе маҳал навақт меорем худмонам, яъне ки физически ҷисман анҷам меем иншааллоҳ. Бародаро тамоми намуди телефонҳози бурмадага iPhone 15, 16 Pro Max ҳамин любой модел аст. Як хабари чизия ки бо бурмадаи iPhone Ultra 24 S24 Ultra 24 мешавад дӯстон. Дастафка хубиш ба ҳама ҷо ҳаст, хусусан ба Тоҷикистон, ба Россия, ба тамоми метро раҳоӣ мекунад. Дастафка чанд сум аст? 500 рубл то метро. 500 рубл то тамоми метро раво. Дигар районҳоро фақат ба почта ё ки ба здек раҳоӣ мекунем. Дигар шаҳрҳоро ба почта раҳоӣ мекунем. Ин почтаи Россия. аз шумо чӣ хоҳиш мекарда? Тамоми ҳамин телефонҳо ба шахсое ки телефонҳои вайронранг дорад, ки интернет типи харҷу кидагиш дошта бошед, агар камакак соз сифати хуб дошта бошад, метавоне ки биёре болои бо сумметиев бо телефонҳои хубам мегиред. Дӯстон хоҳиш мекунам занг заред, ҳамин бобоҷон 88 занг заред, ака ҳаромкарам бошед, камакак дӯстони азиз, ҳамун ёрдам кунед, дастгирӣ кунед, бигӯ механдани бародаро. айнуми ман гап занем ки бигӯям ки айнуми ин бобоҷон баъд занг мезанам изо мекаше баъзеш айнуми бобоҷон. Бача ин бобоҷон алҳамдулиллаҳ нун дорад. Мегӯям чор нихайб тоже хайб. Ҳам қоди дӯстони азиз занг бизане аз нуи ман. Илтимос корпус намешамуда бародаро, корпус мепурсе ки амира илтимос мегӯм ки о 11 корпус 12 корпус мегӯям ку мо да ҳамон хели китайский телефонҳо ай ку китайский телефон ин ҳам оригиналан гуфтам ки дехони инҷа дӯстон азиз ба ҳамин рақамҳо ин борое ки магазинҳо да мефурӯшад ҳамун борое бародаро 100% гарантияш кати иншаллоҳ на бо 24 модел на акина сан 124 S24 Ultra 115000 ай любой ҷура арзон 512 гигаш 512 гигаш да ягон ҷоми нах нест мардагурӣ аммо преимущество ҳам ба қувватиш зарядиш беҳад бисёр мебурд. ҳоли иншаллоҳ як рӯз не як рӯз мегирем инҷа иншаллоҳ худованд ҳифзтон кунад бародари азиз. инҷа як хоҳарча ба телефон омада буд, алҳамдулиллаҳ телефон гирифт, мо майда мерем дар YouTube, Instagram ҳамин видеоҳо меброянд. илтимос ҳамин рақами 0101 занг бизанед, вақти қиматшо агар ки дар телефон ҷавоб набуд, значит звонок бисёра дар WhatsApp не любой ҷо ҷавоб метавем иншаллоҳ. худованд ҳифзтон кунад. Instagram шом Kmobile 0101 ин чӣ мегӯям рақамошо YouTube монам Kmobile 0101 ина доштиам дӯстон. силкаша агар не дар таи чӣ мемонам ҳамун видео малака худованд ҳифзтон кунад. Ассалому алайкум.